реп пешай тирамни буд реп акы маълум шуд ки шон барои чӣ комаи чпира таъриф мекард неки чӣ ба қадима фид нашид ира фикр накардӣ матдая лирикаи бетаб протифат мехонам ки неужели ман ҳамин гапҳоро гуфта бошам ва райдера огоҳ кард яъне предупреждат кард ки нафорад ҳамин кор резинка шавад ва матда ответи безеб битум ӯ қадар секрету тавӣ кунам ин темаи ман ва зафарай ман ҳаллаш мекунам лезид на ки мара да реп ньюсат мара да историят ягон ҷода қуш накӣ барое ки ман паддизагӣ накардам гӯё ки ман айшон уже нафрат дорам мутаассифона баъди сарпарастӣ кардани ту баъди тарбия кардани ту нигоҳ кардани реп имрӯз ай хонаи ту бир омада ка ҳар кадом ба хича хонаи хича сохт дигар ту дар коршон нестӣ ира ман мефаҳмам ту салом акай доди худо як чиза ҳама медона не ки ҳеҷ ка намега ҳамияе ки ту имина дар репи тоҷикӣ сами калонтарин дорӣ ира ман как репер мегум сами зиёдтар дорӣ ҳатто ай реперо да барое ки мара да ёдам ҳастай таҷреб ки натонист репа муаррифӣ кунад ё ки дар гӯши халқ расонад но реп тиҷей тонист яъне ту тонистӣ ту натури талантливи одамӣ ман фикр мекунам ки агар пешай рептиҷея кушодан ин қадар сум расход кардан риск кардан қувва сарф кардан метонистӣ ягон бизнеси дига кушой ин муваффақ ҳам бошӣ но ту риск кардӣ рептиҷей кушодӣ реп пешай тирамни буд реп мактаби кӯҳна буд бақувват буд но хона надошт ранги брадягаворӣ буд ай кӯча меёфтӣ репа ай телефон меёфтӣ ай компютери ким кадом кентед меёфтӣ баъдаш ту хонаи реп тиҷира репи тоҷикира сохтӣ яъне реп тиҷей не ки мутаассифона баъди сарпарастӣ кардани ту баъди тарбия кардани ту нигоҳ кардани реп имрӯз ай хонаи ту бир омада ка ҳар кадом ба хича хонаи хича сохт дигар ту дар коршон нестӣ ира ман мефаҳмам ту но серавно барои ҳамаи хизматҳои дар реп кардагӣ гуфти хитон как як репери номаълум салом алейкум ин барномаи репери номаълум айрӯи классо кома hp якум гирифт раҳмат имина ҳамин чизоро фикр карда ҳамаша вақте ки ту даъват кардӣ рептиҷей мара ман хестам рафтам имина барои сухани тура дар замин намондан 100 сомонӣ кор кунед марҳамат кунед офиси мо биён аз ёмкашатон кунем 100 сомаро биҷиқемтон ки сарпарасти мо як эксперт амира гуфтагие ки бачаҳако да битем но як чиза ту халқ да фаҳмондӣ ман мехоҳам ҳақиқатша бугум якумаш ту гуфтӣ ки шон ягон чиза нахаляву намекуна то есть то корша буд накунӣ корта буд намекуна и кома hp дист задай пиштиу значит барои ҳамин шон ҳурмат ё гуфти худат таърифш мекуна не ки ҳақиқат ие ки ман тоқат дист назада будам ба ёдат боша агар чандин кас дист зад ай пишти шон баъдаш шон қатъи фит шид мақсадшонам ҳамин буд не ки чӣ ба қатъи ман фит нашид ира фикр накардӣ қасам ки зарман метум не ки ҳеҷ вақт фит намегум зери пои орзуҳома ба номусам намерум барое ки ман паддизагӣ накардам ман вступат ай пишти як дӯстам гӯё кардам ман шона как репер не как ситораи реп не просто как дӯст ворӣ как бародар ворӣ ҳурмат мекунам может би ту одама мара ҳамин хел ҳурмат куна ман ягон отношенияи реп надорам мумкин ман ягона репери бошам ки ягон каса фид нагуфтам қасам ки зарман метум не ки ҳеҷ вақт фид намегум и далшиамни намегум и может бит як беақлӣ май ман пеш нарафтам ман мухлис надорам ман ҳеҷ касам барое ки ман нарафтам ягон каса ака биё фит кунем зора кунам ё ки хайб кунам ё ки ай муваффақияти дигарро истифода барам не ки ту я намуд видеои мара ҳамин хеле муаррифӣ кардӣ ай забони тоҷикӣ ба забони тоҷикӣ ҳамин хеле тарҷума кардӣ ки ман дубора видеома тамошо кардам неужели ман ҳамин гапҳоро гуфта бошам ту я намуд фаҳмондӣ ки гӯё ки ман айшон уже нафрат дорам ман ай диси задагим што ҳақорат дошт ай ҳақоратон пушаймонам но ай пишти як дӯстам вступат кардан пушаймон нестам
ҳамин ҳозирам агар дар бораи шон рӯ ба рӯи ман боша ён кас гап зана таҳқирш кина ман ҳамон одама хаб медронам ба дигарро ба фаҳмондан ба хубӣ уе ки ай ҳақорат пушаймон шидан ай пишти дӯстат вступат кардан да масъалаи разни ай ира ту бояд бифаҳмӣ дуюм масъалае ки ту доди худо медонӣ ки ҳамин васоити ахбори омма вақти як журналист як сюжета тайёр мекуна ӯ сюжета бо махсус одама метан ӯ мехона заголовка придумат мекуна ки диққат ҷалбкунанда боша ҳамон чиза мехона як заголовкаи загадочни меброра ки диққати одама ҷалб куна шитоби ҳамон сюжета бихона тирам яка як намуд гап зади як намуд муаррифӣ карди видеои мара ки райдер агар бахшиш напурсӣ ман секретотам мегум агар бахшиш напурсӣ ман як лирикаи бетааб накӯ яка накӯ лезид накӯ ман наметавонам тира бигум ки кори хита кӯ барое ки кори ту ба қавли кунаи тоҷикӣ яка алов монданай алов намон барое ки ягон рӯз дамо алов хитам немесӯзӣ ман просто донистан мехоҳам ки ҳамон одам ҳақоратҳои каагиша пас мегира ё ки кӯдакӣ карда бифаҳмоне мега хубут кардам ин темаи ман ва зафарай ман ҳаллш мекунам лезид на ки мара да реп ньюсат мара да историят ягон ҷода қуш накӣ темаи мора вообще лезид накунен не ту не ҳам гуфти худа дагматикот ки ай пишти монитор клавишникҳо супермена не ки дар ҳаёти ҳақиқӣ ҳеҷ касан да кӯча поён ҳеҷ каса вуҷуд доштанашон намедонад не ки ман худам як чиза таҷриба кардам аммо барои комментариҳои баъдшон барои ҳақоратшон як чиза ман таҷриба кардагиам имина мегум ки ҳамун хел одамо як рӯз не як рӯз барои ҳар як гапошон ҷавоб меган барои ҳар як сухани баъди гуфтагӣ ҷавоб метӣ барое ки ҳамин забон силоҳи хатарноктаринае ки агар истифода бурдаш натонӣ рӯзе нишон хита мегира аз сухане ки айдан меброям бумерангай ку мепартоиш бо ҳам хел бармегарда иминаем ҷои партофтагӣ ния ҳамун чизай илтимос лезид накунен темаи мавзафара ҳамин хел усложнят кардан бигири ака ҳамин хел видеои мара бад муаррифӣ кардан бигирӣ ягон рӯз агар дар телефонот 100 сомон гузашт бифаҳмай ки ҷо омадай